салом алайкум бародарои азиз. Барои ҳарфҳои мисол клавиатураро ки алиш мекунанд ку ҳарфҳое ки вақте мо менависем ҳамаёра иваз кардан, яъне ки изменид кардан. Чӣ хел ҳаваёра изменид метунем, мо ҳозир ба шумо нишон медиҳем. Телефони дасти ма Samsung Galaxy J5 тарзи нишон додан ҳангоме ки мо алиш мекунем, мисол букваҳо дигар мешаванд. Мисол ба лаҳҷавии худмон будем кажала камтар, кажала ранг ҳар намуд мешаванд. Мисоли бисёр мода як хелмона мефора, як хелмона не. Мисол хай ман ба шумо кадоми да маххуле нишон метавам. Медароем настройка. Чӣ хеле дидем использование данных насадия, звук, уведомления, дисплей насадия, дисплей да зер када ҷа насадия ки шрифт кардия, маленький по умолчанию кардия. Чӣ хеле ки мо дидем по умолчанию. Ҳамҷа шрифт да зер метунем бародарои азиз. Чӣ хеле ки дидем чанд намудай по умолчанию да мондагия на кай дида мемонем дигар да се донаи да ғайри по умолчанию да мондагия вибрат метунем. поле мебарем аз инҷа, сообщение да даромада, сообщение создавать метунем. ҳангоми создавать кардан букваҳои мо дида мешавад. Нашудааст. ҳоло ҳам инҷа ба гатовара зер метунем. баъд аз гатовара ҷиҳидан, яъне ки буквае ки мо менависем тарзи букваҳо аллакай камтар иваз шуд ва ҳарфҳое ки мо мебинем ё мехонем дигар шуданд. Дидед? баргашта бо ҳаваи по умолчанию да мемонем гатова. Чӣ хеле ки дидем бародарои азиз, ман ба шумо нишон додам. метавонед даромадаи телефонотон иваз кунед ва истифода баред. лайк, подписаться, коммента фаромӯш накунед.